Салом алейкум тамошобинони гиромӣ, тамошобинони канали Мошинбозор ТЖ. Инак дар ҷои фурӯши мошинҳои боркашон қарор дорем. Ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои мошинҳои боркашон барои шумоён маълумот медиҳем. Дӯстон, навор агар барои шумо писанд омада бошад, ҳатман лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Видеоро байни дӯстони худ поделиться кунед. Воқеъ сарбаланду хонаобод бошед. Мошин навбати мо Портер 2, солаш 2019, мошин вагонӣ мебошад. Ин намуди берунаи мошин, шишта балонаш дар ҳолати хуб. Мани расхода таҳта сахта мегардад. Ин ҷои боркашониш бисёр дар ҳолати хуб, ҷои боркашониш чӣ хеле ки дида истодед. Мани намуд афкафои мошин, чӣ хеле ки гуфта будам, ҷои боркашониш бисёр дар ҳолати хуб. Дохили салон ду электропакет, пробегаш 239 000 километр, коробкаш механик, магнитофон дорад. Ин сиденияш дар ҳолати хуб, кожини мебошад. Нархаш чанд пул ако? Нархи мошин 73 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 875 71 82, 92 875 71 81. Боз як Портер 2, солаш 2008, мошин вагонӣ мебошад. Ин чордара будааст. Ин чӣ хеле ки дида истодед. Ин ҳолати балони мошин. Баъзе аз подписчикҳо мо хоҳиш карданд, ки чордараша як бор гирифта патоид гуфта, мана ин хоҳиши мо кардед чордара. Ман ин ҷои боркашони мошин бисёр дар ҳолати хуб, ҷои боркашониш. Ман инҷа чӣ хеле ки дида истодед, расходаша нависаги даҳта сахта мегардад. Ман ин салони қафои мошин, салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб, чӣ хеле ки дида истодед. Ҳозир салони пеши барои шумо маълумот медиҳем. Ин салони пеши мошин, ду электропакет, пробегаш 202 000 километр, коробкаш механик, магнитофон дорад, сиденияш кожини мебошад. Чӣ хеле ки дида истодед, ҳолаташ бисёр хуб. Ин чанд пуле? Нархи мошин 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 875 71 82. Мошин навбати мо Кия Бонго 3, солаш 2007, мошин вагонӣ мебошад. Ман чӣ хеле ки дида истодед, намуди берунаи мошин, мани шаш балон ҳамаш дар ҳолати хуб. Мани ҷои боркашонии мошин бисёр дар ҳолати хуб. Мана ҷои боркашонии мошин. Ин шахсоне ки ҳамин хоҳиши харидорӣ кардани Кия Бонго 3 мебошанд, дар ин мо ҳозир шуморо нишон додастем. Маҳрамат. Ин расходаш даҳта сахта мегардад. Дохилаш ду электропакет, пробегаш 313 000 километр, коробкаш механик, инҷа магнитофон, CD плеер дорад. Боз сиденияш обогрев мешавад. Ман ин минибар, сиденияш кожини мебошад, бисёр дар ҳолати хуб. Ин чанд пуле? Нархаш 75 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 770 41 92 611 41 10. Портер 2 бӯтке, солаш 2008, мошин вагонӣ мебошад. Ин намуди берунаи мошин. Намуди берунаи мошин. Ҳозир ҷои бӯткашам мебинем. Мана инҷош кнопочный буда. این جای بیوتکش خیلی که دیده ایستادید بسیار در حالت خوب برادران منه. از داخلی سلام برای شما معلومات میدیم. اینجا расходش نویسگی 10 تا 100 تا. این داخلی салон دو электропакет пробегаш 230,000 километр. Коробкаш механик, магнитофон дорад. این حالت салони ماشین بسیار در حالت خوب. нархаш чанд ко? нархаш чанд пул? нархи мошин 70,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 702 00 00 92 840 4 0. Портер 2 солаш 2006. Мошин вагонӣ мебошад. ин намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед. ин ҷои боркашониш. ин ҷои боркашониш ҳам бисёр дар ҳолати хуб. ин мана расходаш 10 та 100 та мегардад. Мотораш интеркулер, ду электропакет, пробегаш 174,000 километр. инҷа магнитофон дорад, коробкаш механик, яъне боз мини бар ҳам дорад. Мана мини бар. ҳам ҷои нишасти мусофиркашон ҳам мини бар мешавад. Кондиционераш ҳам кор мекунад. нархи мошин 75,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 913 69 21 92 913 69 21. Портер 2 солаш 2010. Вагона? Мошин вагони мебошад. Ин 6 баллонаш дар ҳолати хуб. ин намуди берунаи мошин. ин ҷои боркашониш бисёр дар ҳолати хуб. расходаш 10 та 100 та мегардад. дохили салон ду электропакет, яъне оиначаҳо регулировка мешавад полный, автомат пешта кушода мешавад. Коробкаш механик, магнитофон дорад, сиденьяш обогрев будааст, сиденья обогрев. Пробегаш 324,000 километр. ин ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. ин боз мини барам мешавад. Мана чӣ хеле ки дида истодед мини барам мешавад. Чанд пуле? нархи мошин 70,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 48 54. Мана чӣ хеле ки гуфтем оиначаҳош автомат кушода пешта мешавад. Мана Портер 1 солаш 2000. Ин 6 та баллонаш дар ҳолати хуб. ин ҷои боркашонии мошин бисёр дар ҳолати хуб. Мана возеҳ дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ин расходаш 10 та 100 та мегардад. ду электропакет, пробегаш 273,000 километр. инҷа CD плеер дорад, коробкаш механик, яъне сиденьяш кожаный мебошад. Чӣ хеле ки дида истодед сиденьяш кожаный. Мана инаша, инҷаш мини бар. Мана чанд пули? 56. Нархи мошин 56 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 703 38 84.